гуфтае дошта бошед барои ҷавонон ва наврасон. ба наврасону ҷавонон ино гуфтанӣ ҳастам, ки худшон аллакай бибинанд, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо дар ҳар як минтақа залҳои толорҳои варзишӣ ҳастанд. беҳтарин мураббиё ҳастанд, ки ай беҳудагардӣ, ай шабгардӣ сазовори мақсад варзиш бишаванд, ба варзиш гирифтор бишаванд. варзиш гарои саломатӣ, варзиш пешравид мекунад, менталитета хуб мекунад, фикру ақидата хуб мекунад, режими зиндагита хуб мекунад, аз беҳудагардию аз ҷангу ҷанҷоли кӯча даст мекашӣ. ҳамин чизо айту мақсад обрӯ байтра хубтар мешавад варзиш. эй ватан бо нангу номи ҷовидонат зиндаам, бо замину осмони беканорат зиндаам. гар баҳорон бишкуфад бо фасли гулҳои умед, эй ватан бо чор фасли бехазонат зиндаам. Зинда бошен. ҳамеша зинда бошен, сарсабз бошен ва ҳамеша дар майдонҳои рақобат дурахши хуб дошта бошен ва парчамбардори ҳамин меҳану ҳамин миллату ҳамин сарзамин бошед.